тамошобинони азиз, бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам Анас техника омадагием бозори Корвон. Марҳамат, ҳозир шумо нишон метим аксияи идона доранд. ҳар он чизе ки харид мекунен техника аз номи канали мо гап мезанен, арзон мешава, бовар мекунен. Марҳамат, аз аксия қафо намонен. Тамоми намуди холодильникҳо дар инҷа ҳастай, оз дигар намуди техникаҳои ҳам ҳастай. ҳатман наворора то охира тамошо кунен, дигар роликҳоро бинен. Якта ба якта нархҳо каси мефаҳмонамтона. Бозори Корвон, парковка якм қатор мешада. Анас техника. Ма рақамашона мемонам, суроғара ки наёфтен, нависен шона пирра шумода бо мефаҳмонанд. Холодильника чанд сом сар меша? Аз 2100 сомон нарх сар мешава. Манамин дидед чиқа калонаки хушрӯ. Энаи дутагош чанд сомон? 2100 сомон, 2200 сомон. Ва юра бинен 2300 сомон, 2400 сомон. Калони хушрӯ. Марамат тамоша бинони азиз. Медонен чи? Гарантия доранд, на ҳамаш. Ҳамаш 3 соли гарантия доранд. Инош чанд пулай? Ина калони фасон. Ягу чанд? 175,000 чанд? 3400 сомон. Марамат тамоша бино. Нигоҳ кунен чи холодильникои фасон доранд. Қиматаш чанд сомая? То 7500 сомона холодильник ҳастай. Нигоҳ кунен, сифатошон беҳтаринай. 3 сол гарантия дора. Бо ин нархҳое ки гуфтем ку ҳозир вақте омаден аз номи канали мо гап заден, аксияи дона рафтистай бо арзон мекунанд. Марҳамат, ана ин намудора бинен. Аҳа, морозилника. Мана. Чихенас тамошо бино. Беҳтарини на вариантҳо омадаги буда. Ё чанд пулая? 2400 сомон. 2400 сомон. Мана яхдон гирифтанӣ бошен, холодильник гирифтанӣ бошен, ҳатман Анас техника биёен тамошо бино. Интихоб хеле ва хеле зиёдай. Доставка дора, на? Куҷои хоҳен? Марамат муроҷиат кунен, доставкатон мекунанд. Сезони кондитсионер омадагиай бовар кунен, ҳар рӯзе мепурсанд ки аз бозори Корвон навор гирен. Марҳамат, дар Анас техника марҳамат, ҳозир аксияи беҳтарин рафтестай. Кондитсионерҳои фасон овардагиан, брендои ҷаҳонӣ, сифатҳои беҳтарин, нархошон медонен аз 2500 сомон сар меша 9 кубаш, ана 12 куба бошад аз 2900 сомона. Мана доставка, установка дохили шуда медроя. То чанд кубара дорен? кубои калоншам доранд. Марҳамат, ина 12 куба дар кораи 18 куба дора. Дар кораи марамат бо нархҳои арзон омада аз Анас техника харидорӣ кунен. ҳозир ман ворид мегардам, аз дохилам техникошона шумода нишон метиҳам. Борошон 3 сол кафолат дора, гарантия дора. Ина марамат, аз номи канали мо биёен гап занен, нархе ки гуфтем ку ва ё бо арзон мешаванд. Бозори Корвон, парковка, подвал, мана Анас техника ними рӯ барои макон мешавад. Ба осонӣ пайдошон мекунен. Тамоми намуди техникаҳоро доранд. Ина мошина дар кораи шумода тифал. Хулас ҳамаи чи ҳастай. ҳозир бошад духтарако, мехоҳам дар бораи нарх навои газплито ва стиральни машинкаҳои оригинал дар шумо маълумотиём, нархоша фаҳмонамтона. Анас техника омадагим, нигоҳ кунен. Духтаро хоҳиш бисёр карда буданд, техника гирифтанӣ бошад, биёен Анас техникада аз номи канали Тридочин ки гап занен, аксия карда бо нархи дастрас метиҳанд. Газплито ай чанд сом сар мешава? Газплито ай 2000 сомон сар мешаванд. Ина аз 2000 сомон сар мешава газплито. Сенсорниёш чи? Сенсорнишам ҳастен, сенсор ҳаст 1300 сомон. Аз 1300 сомон духтарако марҳамат, ина касседа дар корай тамоми намуди газплитора аз анамин Анас техника метонен харидорӣ кунен. Бозори Корвон, парковка даян тамошобино. Анас техника бозори Корвон якм қатор подвал. Мана тамоми намудуш ҳастай, ҳам сенсорниш, ҳам мисоли нами газдорош. Хулас модело беҳад зиёдан. Доставка доранд. Ана бад чизе ки бисёриён мепурсанд, нархи стиральни машинка ай чанд сом сар меша? Машина ай 2700 сомон сар меша. Дидена ва аз 2700 сомон нархи нами машинкаҳо сар мешава 7 килограммаш. Нигоҳ кунен брендошона аҳамиятен. Иҷа Samsung ай, LG ай, мана нигоҳ кунен. Ина диден ҳамаш хушрӯвоянд. Ина гарантия доранд. Кадомеша ки мегирен гарантия доранд. Бохтон кадом килогаш дар корай. Мана рақамошон ҳаст дар рӯи экран, доставка доранд. Бинависен шона шумода мефаҳмонанд ки кадомаш чанд сомай чӣ хелай.
хулоса беҳтарин вариантҳо дар анаш техника бозори Корвон, парковка, подвал. Мана иҷода кондитсионерҳои хушрӯ доранд. Кондитсионерҳошон аз 2200 сомон сар мешавад нархошон. Ина бо биёен аз наздик бинен. Пилисосҳои хушрӯ доранд. Пилисосотон чанд сомай? Ина пилисосам ҳама намудуш ҳастай. Мана тамошобино каседа дар корай ҳатман аз ами косачурдорома гирифтагим хушрӯай тамошобино. Хулоса биёен бо хутон бинен. Пилисосам ҳастай, калону майда. Мана ин хелваёям ҳастай, холодильникоям ҳаст. Пилисосҳо чандӣ бошанд? 500 сомон сар мешавад. Ин вариант ҳастай 500 сомон бочкаги. Ва ира бинен. Байни хитачиё ҳастай 950 сомон. Дидена тамошобино бочкагиё ҳаст. Стаканчика ҳастай 700 сомон. Хулоса иё гарантия доранд? 1 сол гарантия доранд. Бисёр ҷода вақте пилисос мехарӣ ку гарантия наметиҳанд. Ҳамин имина ҳамин техникара ку пилисоса гарантия наметиҳанд бисёр ҷо. Лекин дар анас техника 1 сол гарантия дора пилисосош. Марҳамат метавонен биёен аз наздик бинен баъдан харидорӣ кунен. ҳозир дариҷа медонен ма шумода чӣ нишон метиҳем тамошобино. Ҳамина бисёриё хоҳиш карда буданд ки нархша фаҳмонен. Ино стабилизаторай, яъне бисёртар касоне ки қувваи барқ пастарака, мисол мошинка кор намекунад, стиралка кор намекунад, мошинаҳои дарздӯзӣ кор намекунад, қувваи барқ пастай. Инам хеле стабилизаторо беҳад нағзанд ки қувваи барқqa баланд карда пешниҳод мекунад. Марамат и вобаста ба киловаттчаи нархошон аз чанд сума сар мешавад. Ина стабилизатор аз 500 сомон сар мешавад. То боре шумо мисол қувваи баланд хоҳен, мисол калонша мегирен, калонш бо дигар хелай нархош. Доставка доранд. Марҳамат муроҷиат кунен, пурра шумода мефаҳмонанд. Баъд инчунин инихе пилисосҳои нигоҳ кунен да ҳами моишая ҳамира мепурсанд. Бинен дар анас техника буда ё чанд пулан? 1700 сомон. Баъд ина паривои утикоям ҳастай. Хулоса беҳтарин техникаҳо да анас техникада ҳаст. Бозори Корвон даян, парковка, подвал, якум қатор рӯпарӯи макон. Тамошобиноҳо нигоҳ кунен иҷада чӣ чизо ҳастай. Ина минора бисёриё мепурсанд. Марҳамат соковыжималка, анай хелваяко нигоҳ кунен. Мисарубкои светӣ мана нархошон ҳамаш навистагаи ҳамаи ино бо гарантия доранд. Ира бинен ани хели ва ира бинен термикс чай майдак будай. Иё чанд план? И термиксотон чандия? И чанд кило боша? 15 литра барои кухни. Мана марҳамат тамошобино калоношам доранд. Дар кортон бошад нависен, ҳама намудша доставка мекунанд. Ина блендеру, ина ёра бинен 750, ҳамаш бори фирмаяй, бори брендай. Ина дар кортон бошад биёен анас техника харидорӣ кунен. Каси телевизор гирифтанияй духтарако марҳамат анас техника биёен аз 800 сомон мана телевизорои фирмини сар мешава. Марҳамат ира бинен аз 800 сомон тамоми размероша доран. Ира бинен духтарако муроҷиат кунен, доставкатон мекунанд агар ки хутон омадан натонен. Кадом размере дар кора ина фасонош, качествои зуруш, гарантияҳои беҳтарин доштагиёш шумода аз 800 сомон сар меша. Шумода пешниҳод мекунанд, бо аз номи канали мо гап заден, арзон мекунанд. Инчунин вытяжкара бисёр мепурсанд. Духтарако вытяжкора бинен 2900 сом бо инаи намудуш бо дигар хелай. Хулос чанд намуд вытяжкоям ҳастай иҷада. Мана марҳамат ина бо 950 сумашам будай дидем витишкара тифалоям ҳар хелаш ҳастай. Нигоҳ кунен аҷоиб хушрӯ кафи молка бисёриё мепурсан, кафи варка мана иҷада будай диден чанд намуд утикоям ҳама хел. Иша ишта фасон борошон, иша ишта фасон. Хулас чӣ техникае ки гирифтаниян анас техника биёен аксия сар додагиян. Аз номи канали Три дочинки гап занен, арзонтон бо мекунанд. Доставка доранд, ҳама иҷо доставка мекунанд. Тона марамат муроҷиат кунен. Бозори Корвон, парковка, бозори Корвон саршавиш парковка, якумошунам подвал даян ино. Якум қатор, якумошуна гуфтистам подвал, якум қатор. Хулос биёен.
ира бинен чиқа сушулкои фасон буромадаи тамошобино марҳамат нархошон медонен аз 200 сомон сар мешавад тамоми намудуш ҳастай марҳамат калон майда кадомеша мегирен нархаш аз 200 сомон сар мешава биёен омадан наметонен бинависен доставкатон мекунанд иҷода бо гладильне доскаям чанд намудуш ҳастай барои чӯ кардан ана баъд инчунин ана иноша бинен инош бо дигар хелош диден тамошобино ям баяй сушулка барои либос овезон кардан бозори корвон тарафи тилобозор бинои парковка тамошобиноем саршавии бозори корвонай подвал якм қатор марҳамат анас техника иҷода на танҳо техника балки вентиляторшам ҳастай манахе гладильни даска сушулка ҳамаи чӣ доран охи ҳамаш нархошон хуби хубай марҳамат вентиляторотуно чанд сум сар мешавад на марҳамат ана духтарако вентилятор бисёр мағозаҳо мепурсанд бисёр хонаҳода мепурсанд марҳамат нархҳои дастрас дар анас техника ана ин намудуш медонен 150 сомонай иш бошад 180 сомон се вай дорад скороста се скорост дорад беҳад мошини хушрӯ ина марҳамат нархи дастрас кати биёен харидорӣ кунен анас техника бозори корвон тарафи тилобозор ами саршавии бозори корвонай парковка подвала якм қатор мана марҳамат анами нуқтаи савдо магазин рақами 43 биёен аз наздик бо бинен буракошона ҳама чӣ доран ози акция рафтестай арзон кардагиян